салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як секрети нави имоя нишон медиҳем ки дар имо як функсияи нав пайдо шудагия ки дар он функсия шумо метонед секретни суҳбат кунед, яъне ки барои касое ки суҳбатҳои шахсӣ доранд ва баъди суҳбат кардан ҳар як смс-а тоқа удалид мекунанд, имо як функсияи нав пайдо кардааст ки барои чунин шахсҳо роҳи осон аст, яъне бемалол метавонанд суҳбат кунанд ва баъди суҳбат кардан як бор назар мекунед, чат гум мешавад ва ин чатро ягон кас ёфта наметавонад. хоб, барои ин медароем имо ва одаме ки мехоҳед қатъеш пинҳонӣ суҳбат кунед, ба имои ҳамон шахс медароед. дар инҷа бошад плюса интихоб карда секретни чат интихоб мекунед ва дар инҷа метавонед бемалол суҳбат кунед ва баъди суҳбатро тамом кардан як бор назар мекунед ва тамом. ин чатро дигар ягон кас ёфта наметавонад. смсҳои шумо ҳамаш ба пуррагӣ гум мешавад. ҳозир як бори дигар гашта медуроем. чӣ хеле ки мебинед аллакай тоза аст ва бемалол метавонед шумо суҳбат кунед. ин видео барои шахсое ки кати баъзе шиносашон суҳбатҳои пинҳонӣ мекунанд, фикр мекунам бисёр фоиданок буд. барои ҳамин дар видео ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед, дар комментария фикрҳои худро нависед дар бораи чӣ видео кунем. боқӣ сиҳату саломат бошед. худо ҳофиз.